салом алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чигап. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам ки ай тикток чӣ хел сум кор кунем, бо кадом роҳ ва чӣ хел сума синимат карда гирем. то охири видео бо диққат тамошо кунед. дар видео ҳатман лайк монед ва дар комментария фикри худро нависед. хоб барои ин медароем тикток профили худмо медароем. бародаро ай тикток се роҳи пулкоркунӣ ҳастай, яъне шумо метавонед ки ай монетизатсия, реклама ва ай промои эфир сум кор кунед. то ҳозир монетизатсия дар федератсияи Русия кор намекунад, дар Тоҷикистон, Узбекистон, мақсад тарафҳои Азияда кор намекунад, толка тарафҳои Европа ва Америкада ба фикрам кор мекунад. барои ҳамин жидат мекунем кай мо да монетизатсия кор кунад ва ай просмотрро мо сум гирем. ай реклама боша вақти подписчики шумо мисол гирем 100 000 200 000 бошад, дар шумо одамо промой реклама закас мекунад ва шумо як нархи аниқ меген, сума получат мекунен ва реклама мекунен. ай промой эфир бошад, дар вақти промой эфир кардан шумо да одамо падарка роӣ мекунанд ва шумо ҳамуро метавонен ба сум алиш карда гирен. ҳозир медароем дар ҷои кошелок ва дар инҷа интихоб мекунем падарки за трансляция интихоб мекунем. чӣ хеле ки мебинед ман $29 кор кардам. ин як ба фикрам дар ду промои эфирам ҳам кор кардам, яъне ман ду бор промои эфир кардам ва одамо омада падарка роӣ кардан. $29 шид. ҳозир боша ман барои шумо чӣ хел синимат карданша нишон медиҳам. барои ин вивести интихоб мекунен ва дар ҷои якум бошад добавид нови способ вивода интихоб мекунен ва картаи худтона дар инҷа метавонен пайваст карда дар картатон гирен. ба ғайри и дар киви кошелок, вебмани ва пайпал ҳам мешава. ай ҳама осонош дар картаи вибрат мекунен. шумо да код подтверждение мебиёд дар ҳамун электронни поштае ки регистратсия карден. бояд ҳамун код подтверждение занен. код подтверждение омад бародаро ва кода дар инҷа мезанем. согласиться и продолжить интихоб мекунем. дар инҷа бошад номерои картатона менависен. ва ному фамилия дар карта чӣ хел нависта бошад шуморо ҳам ҳамин хел менависен. сроки картатон то кай дар инҷа бояд нависен, ин ҳатмия ва номерои телефонтон. окей интихоб мекунен. картаи мо сохранит шуд ва чанд сум шумо мехоҳед синимат карда гирем. $29 мегирем, например 1960 рубл мешидай. мо дар русӣ мегзара, барое ки картаи мо ай Россия ва рубли русӣ мегзара. вивести средства интихоб мекунем ва подтвердит вивод интихоб кардем. тамом. дар байни 1-2 рӯз мо да мебия суми гирифтамон назад мекунем ва чӣ хеле ки мебинем ай тикток сум синимат шуд. ва бародаро айбан як чанд минут нагузашта аллакай мада сум омад. чӣ хеле ки мебинен 1960 рубл. метавонед шумо ҳам ҳамихе промой эфир карда ай тикток сум кор кунед. агар подписчикотон зиёд бошад ай реклама ва насиб боша монетизатсия гирён кардан ай просмотрам сум кор мекунен. боқӣ сеҳату саломат бошед. дар видео ҳатман лайк монед. дар комментария нависен дар бораи чӣ видео кунем. то видеоҳои оянда хайр. дар паноҳи худо бошед.